рушд аз моҳи 19 то 24. Алишер 1 сола аст. Вай дилпурона қадам мезанад ва ба зинаҳо мебарояд. ҳатто хурд бошад ҳам бозичаҳоро моҳирона идора мекунад. ӯ дӯст медорад ки бо модар ва падар бозӣ кунад ва аз ҳама бештар ба вай писанд аст лаҳзае ки падар ва модар ӯро ҳамчун устои мошин муаррифӣ мекунанд. Сурайё дар синни 20 моҳагӣ устокорона муаммо ҷамъ мекунад, манора месозад ва ҳангоме ки либосҳоро баъди шустушу бо ҳам ба сӣ меовезанд, моҳирона чангаки ҷомашӯиро ба модараш медиҳад. ӯ то рафт ашёҳои худро дақиқтар ба даст мегирад. алоқа бо волидон бойтар мегардад ва бозиҳо гуногуну шавқовар мешаванд. дар 21 моҳагӣ Даврон хурсандона бо мусиқӣ машғул аст. ритмро гӯш мекунад, сурудҳоро меомӯзад ва бо асбобҳои мусиқӣ шинос мешавад. вай бо дигар кӯдакон хуб бозӣ мекунад ва тадриҷан бо ҷаҳони берун аз оилаи худ шинос мешавад. Фарҳод ба қариби 2 сола мешавад ва аз он хеле хушҳол аст. ӯ метавонад ашёҳоро номбар кунад, рубоиётро хонад, дастурҳоро фаҳмад ва қисмати дурусти баданашро ишора кунад. вай кайҳост ки бо падари худ бозӣ мекунад. бозӣ роҳи муҳимтарини омӯзиш аст ва хусусиятҳои муҳими рушди кӯдак дар ин синну сол буда рушди мустақилияти ӯ ҳам дар оила ва ҳам дар кӯдакистон мебошад.